Lekin ay şavharımdan nomardtar imruz dedim. In ham şumoye. Ikor borta як тараф моно тайёрша ма бега ва сард меом. Ма да иҷа кор мекунам. Рӯи хотири ту фарзанди маъюб ин кор мекунам. Ки ӯ шавҳари номарди ма моро партофта рафт. Арақотон чакида барои мардума хизмат мекунед. Пулеро ки ман пешниҳод мекунам. аз афташ маълум ки ба ягон шахси серпул пулдор монандӣ. дӯстони азиз салому алайкум. чӣ қадar ки шумо дидан як чанд порчаи филми тарбиявии моро ҳамин бега пешниҳодтон мегардад кадоме ки ролика интизорай каналда подписатсия куна дар комментария бинависа ки мо ролика интизорем. мо ролика ҳамин бега барои шумо пешниҳод мекунем. ай шумо фақат лайки комментарияву подписатсия ай мо боша ҳамроҳи додари азизи меҳрубонҷон фақат филмҳои тарбиявии нав ва нав барои шумо пешниҳод кардаам. алон ҷавон зинда бошем. Там дастгирӣ, подписатсия, лайк, дастгирии шумо пешниҳод.